бале, ма гуфтум ки дастин зидди холуе суст менамоид. Ана ма чӣ гуфтум? Ту низ зидди холуе суст менамоӣ. мебинем, шояд ма туро мезанам ва бо ӯ вомехӯрам. Ту бо ӯ во намехӯрӣ. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. роҳи сафед. ба ҳама салом, ташаккур ки имрӯз омадед. Ки якум савол дорад? Саволи ман ба Педи Пимблет. Педи, дирӯз дар медиа ту оиди ҷанг бо Геҷи эълони калон кардӣ. Гуфтӣ чунон ҷанге нишон медиҳӣ ки ӯ дар умраш дидагӣ нест ва ҷисман дар ҷанг зарар мебинад. одатан Геҷи чунин ҷангҳои сахти хунин нишон медиҳад, лекин чӣ гунае ки ман фаҳмидум, ту ин ҷангро яктарафа ва бо бартарии худ мебинӣ. ин вазифаи мост, мо бояд ки якдигарро занем. ин чизе ҳаст ки ҳама дидан мехоҳанд. оё ту мехоҳӣ ки Геҷи ҳамон шахсе шавад ки туро ба чуқурӣ бурда маҷбур кунад ки тамоми 5 раунд ҷангӣ ва сатҳи туро нишон диҳад? бале, албатта, лекин бе ин ҳамаи чизро медонам. ман рӯҳан ва ҷисман тайёрам ки бо Ҷастин тамоми 5 раунд ҷангам, лекин муҳорибат то 5 раунд намеравад. чӣ гуна ки қайд кардам, ман ӯро чунон мезанам ки ҳоло ҳеҷ кас ӯро чунин задагӣ набуд. бесаброна интизорам ба ҳама нишон додан ки чӣ қадар ман сахтам. Ҷастин, вақте ки ту чунин суханҳоро мешунавӣ, ин чиз дар ту оташро месӯзонад ё ин танҳо суханҳое ҳаст ки аз дигар рақибони худ низ шунида будӣ? Не, ин чиз ба ман писанд аст. ҳама чизе ки ӯ мегӯяд ба ман писанд аст. аниқ дида мешавад ки ӯ ба худ сахт боварӣ дорад, лекин ӯ нисбати чунин легенда Дастин Порие ноэҳтиромӣ кард ва ман рӯзи якшанбе ин бузи бритониро ба сайру гашт мебарам. тамошо кунед. оё ҳис мекунӣ ки легендаҳоро дар ҷанг зидди насли нав муаррифӣ мекунӣ? ман ҳоло ҳам дар ин ҷоям, легендаҳо дигар намеҷанганд. ман карьераи худро анҷом додагӣ нестам. дар ман ҳоло ҳам оташи сахт аст ва ман бесаброна бо ӯ ҷангидан мехоҳам. гӯш кун, Дастин оиди ман ягон сухани хуб гуфтагӣ нест. барои ҳамин ман рости гапро гуфтам. ӯ дар ҷанг зидди Геҷи суст ҷангид. Не, ту оиди охирон ҷанги ӯ гап задӣ. бале, ман гуфтам ки Дастин зидди холуе суст менамоид. ана ман чӣ гуфтам? ту низ зидди холуе суст менамоӣ. мебинем, шояд ман туро мезанам ва бо ӯ вомехӯрам. ту бо ӯ во намехӯрӣ. Ҷастин, ту гуфтӣ ният дорӣ ки Педиро ба раундҳои охир барӣ. ту ӯро дар он ҷо санҷидан мехоҳӣ ё ту чизеро дар баромадҳои ӯ дидӣ, барои ҳамин ба муваффақияти худ боварӣ дорӣ? Не, балки ман дар раундҳои охир худро хуб нишон медиҳам. ӯ аҷиб аст, стили ғайриоддӣ дорад ва ин муаммои осон нест. ман бояд дар якум раунд ҳамаи чизро аниқ кунам ва ба монанди дигар ҷангҳои худ суръатро баланд кардан мегирам. ин ҷанг мешавад ва ман ӯро ба сайру гашт мебарам. агар ба шарте тоқат карда тавонӣ. савол ба Шон, ту гуфтӣ бояд дар ин ҷанг ғолиб шавӣ, то ин ки боз ба пойгаҳи камарбанд баргашта ситораи калон шавӣ. рӯзи якшанбе чӣ интизор шавем? Шуга Шоу баргашт ва ман дар ҳар як ҷанги худ ғолиб шудан мехоҳам. ман Сонг Ядонгро дар Paramount дар назди мухлисони зиёд нокаут мекунам ва ин бозгашти ман мешавад. савол ба Сонг, оиди Шон ҳамчун рақиб чӣ мегӯӣ ва аз ӯ чӣ интизорӣ вақте мешунавӣ ки ӯ мегӯяд ба ӯ ин ғалаба дар кор аст? Шон ҷангвари беҳтарин аст ва ман барои ин ҷанг омодагии хуб дидам. барои ҳамин ман ҳама корро мекунам то ин ки ғолиб шавам. Дана, баъзе ҷангварон мегӯянд ки барои довталаб шудан рейтинг асос нест. ин чиз туро хавотир мекунад? Не. Арманд Сарукян ба ҳеҷ кас дар кор нест. савол ба Педи. дирӯз Геҷи гуфт ки ту дар замин Ҳабиб Нурмагомедов нестӣ ва ӯ дар ин мавқеъ аз ту хавотир нест. ба фикри ту, агар ҷанг ба замин гузарад, ту ӯро бо греплинги худ ҳайрон карда метавонӣ? ҳама аз бозии ман ҳайрон мешаванд вақте ки бо ман меҷанганд. ягон кас интизор нест ки чӣ қадар ман сахтам. онҳо ба ман баҳои кам медиҳанд, лекин ин чиз ба ман писанд аст. ҷангҳо осон мегузаранд, чунки рақибон маро ҷиддӣ қабул намекунанд. бале, ман Ҳабиб нестам. ман ин маям, мефаҳмӣ? ман муаммои душвортарам ва хеле аҷибам. ту медонистӣ ки аз Ҳабиб чӣ интизор шавӣ, аз ман намедонӣ чӣ интизор шудан дар кор.
педи, агар Илия Топурия ҳозир тамошо карда истода бошад, ту ба ӯ чӣ гуфтан мехостӣ? Тайёр шав, сосиска. Савол ба Ҷастин Гейҷи. Педи гуфт ки барои ту ба монанди Майкл Чендлер омода шуд. Оё ин чиз иштибоҳ нест? Фарқияти ин ҷанг аз ҷанг бо Чендлер дар чист? шумо ҷанги маро бо Чендлер дидед ку? Малакаҳои ман зуртар аст ва ман ӯро шикаст додам. Барои ман фарқ надорад ки ӯ чӣ мегӯяд ва чӣ фикр мекунад. Агар ӯ фикр кунад ки ман ба монанди Майкл Чендлерам, пас чӣ гуна ки ман гуфтам ҳама суханҳои ӯ ба ман писанд аст. педи, баъзе танқидкунон мегӯянд ки ту таҷрибаи кофӣ надорӣ то ин ки барои камарбанд ҷангӣ. Дар кадом лаҳза, дар кадом муҳориба ту ин чизро сазовор шудӣ? вақте ки ман дар охирон ҷанги худ пирӯз шудам, вақте ки ғалабаҳои пайдарҳами худро 7 кардам, аз ҳама зиёд дар вазни сабук. Суханони танқидкунон ягон маъно надорад, чунки ман барои камарбанд меҷангам. саволи ман ба Педи Пимблет. Педи, ту имрӯз оиди Арманд Сарокян гап задӣ ва оиди ӯ бисёр суханҳои нохуб мегӯӣ. Ту киро бисёртар бад мебинӣ? Армандро ё Манчестер Юнайтедро? ин саволи осон нест. ҳардуяшро бад мебинам. лекин Арманд танқид кардани маро идома дода истодааст. Аз тарафи Манчестер Юнайтед ин гуна рафтор нест. Барои ҳамин Армандро зиёдтар бад мебинам. Бояд ақли худро кор фармонад ва пас задани маро бас кунад. хуб, ҳозир ҳама чизро аз саҳна мегирем ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронем.